расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна сеюм муҳориба байни Камаруддин Усман ва Леон Эдвардс дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 18 март дар шаҳри Лондон дар турнири UFC 285 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба Амрико рафтан доранд. Чӣ гуна ки медонед ҳозир пур кардани анкетаҳои грин-карта барои Амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба Амрико сафар кунед. Аммо барои пур кардани анкета шахсони мефаҳмидагӣ, яъне мутахассисон дар коранд ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва таҷрибаи хеле калон дорад. ин бародари мо анкетаҳои шуморо бо нархи дастрас пур мекунад. номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба Telegram, WhatsApp ва Instagram онҳо муроҷиат кунед ва агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бо скидка интизор аст. шитобен дӯстон, чунки вақти хеле кам мондааст. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера интервю дод ва оиди рақиби дар пеш истодаи худ Ислам Махачев ва мураббии ӯ Ҳабиб Нурмагомедов фикрашро баён кард. ҳама исламро мероси Ҳабиб мешуморанд ва ӯ ин борро дар китфони худ бардоштааст. ҳозир ма бо ислам меҷангам, аммо агар ки Ҳабиб баргаштан ва қасд гирифтан хоҳад, пас ма барои ин чиз тайёрам. лекин рости гап ма ба бозгашти ӯ боварӣ надорам ва ма қарори баровардаи Ҳабибро эҳтиром мекунам. ма боз тамоми ҷаҳонро ҳайрон мекунам. ҳозир фикри одамо ҷудо шуданд. як қисми онҳо ба ғалабаи ма боварӣ доранд, а қисми дигараш боша ба ғалабаи ислам. аммо ман ният дорам ки ба тамоми ҷаҳон нишон диҳам ки таърихи ма, ғалабаҳои ма, рақибонеро ки ма шикаст додагиам, ин ҳама беҳуда нест. рӯзи 22 октябр ма ин чизро исбот мекунам ва тамоми ҷаҳонро дар ҳайрат мемонам, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, бояд гуфт ки Оливера каме ғазабнок ба назар мерасад барои оне ки то ҳол ҳаст одамоне ки ба ғалабаи ӯ боварӣ надоранд ва барои ҳамин ӯ мехоҳад ки Ислам Махачевро дар якум раунд шикаст диҳад. ва бояд гуфт ки Оливера дар ҳақиқат чунин имкониятро дорад. ин чизро ҳатто мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес ба қайд гирифтааст. ислам чунон ҷанговари ҳаматарафае ҳаст ки агар мо хоҳем ки муҳориба дар стойка гузара, пас дар стойка мегузара. агар дар замин ҷангидан хоҳем, пас мо муҳорибаро дар он ҷо мегузаронем. аммо ма ба шумо гуфта метавонам ки ислам қарор мебарорад ки муҳориба бояд чӣ гуна гузара. ҳозир душвор аст гуфтан ки барои мо муҳориба дар замин бароҳат аст ё ин ки дар стойка. аммо ма ба боварӣ гуфта метавонам ки чӣ гунае ки мо хоҳем, ин муҳориба ҳамон гуна мегузара. мо ҳама вақт чунин меҷангем, агар ки ягон кор рух надиҳад. ма дар назар дорам ки чӣ гунае ки як маротиба чунин кор бо ислам рух дода буд ва ӯро ба нокаут равон карда буданд. барои ҳамин ма гуфта наметавонам ки ин кор боз такрор намешавад. албатта ки рух додани чунин корҳо имконпазир аст, чунки Оливера зарбаи вазнин дорад ва ӯ метавонад ки ин корро кунад, гуфтааст Мендес. ва дӯстон, дар ин ҷо Мендес ҳақиқатро гуфт. на ҳар кас ҳақиқатро гуфта метавонад, чунки ин ММА аст ва любой зарба метавонад ки муҳорибаро дигаргун кунад. масалан муҳорибаи Усман ва Эдвардс. то анҷоми муҳориба тақрибан 1 дақиқа монда буд ки Усман ғолиб шавад, аммо як зарба ҳамаи корро тағйир дод. Усман ба хоб рафт, а Леон боша чемпиони нав шуд. дар ин муҳориба низ дӯстон чунин корро шуданаш мумкин аст ва фарқ надорад ки ислам ин зарбаро мезанад ё ин ки Оливера, чунки чунин имкониятро любой ҷангувар дорад ки бо як зарба метавонад ки рақиби худро ба нокаут равон кунад. ана дар ин муҳориба кӣ ва чӣ гуна ғолиб мешавад, мо аллакай рӯзи 22 октябр мефаҳмем. шумо боша фикр ақидаотонро нависен дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.